идомаи хониши романи замини падарон, қисми дуюм, боби 24. абдуфаттоҳ ғафуров аз назди урунов баромада ба сӯи шӯъбаи милитсия мерафт, ки дар роҳ ногаҳон ба Дониёров вохӯрда монд. Дониёров куртаи сафеди гиребонаш кушода дар тан, бо сари луч ва фурашкаи сафед дар даст, бо пойҳои дарозаш якта қадам ниҳода аз рӯ ба рӯ меомад. ғафуров аз саросемагӣ намедонист чӣ кор кунад. ӯ ҳоло ба дузде монанд буд, ки дар болои ҷиноят дастгир шудааст. Вай беихтиёр аз ғилофи наганаш маҳкам дошта истод. Баъд барои шердил кардани худ бар дурӯғ сулфида ба қафояш як назар андохт. дар кӯчаи каҷмакаҷак ҷонзоде наменамуд. дар болои бомҳои пастаки гилини ду тарафи кӯча низ касе набуд. гӯё ҳама бошандагони шаҳрча дар ин рӯзи гарми тобистон ба ҷои салқинтаре кӯчида рафта буданд, ки аз ягон ҳавлӣ ҳеҷ садое намебаромад. чаҳор тараф сокит буд. дили ғафуровро ваҳм гирифт. гӯё вай Дониёровро нею Дониёров ӯро паронданӣ бошад. ӯ дар ҳамин лаҳза сустӣ ва оҷизии худро баръало ҳис намуд. Не, ман ин одамро асло паронда наметавонам, аз дил гузаронид ӯ. ин қадар парешонхотир менамоед, гуфт Дониёров ба вай наздик омада ва барои вохӯрӣдастони дарозашро ёзонид. Не, барои чӣ? ғафуров боз ҳам саросима дастонашро аз ғилофи наган канда ба сӯи Дониёров дароз кард. котиби райком дасти сергӯшти арақолуди ӯро чандон нафушурда зуд сар дод. вай аз ман нафрат мекунад, аз дил гузаронид ғафуров. шумо ин ҷо ба ягон кас мунтазир будед? пурсид Дониёров. ӯ ба хубӣ пай бурд, ки ғафуров аз идораи комиҷроя баромадааст. пас вай чанд дақиқа пеш дар ҳузури Урунов буд ва албатта Урунов вайро аз талаби котиби райком бохабар кардааст. лекин бо вуҷуди ин котиби райком ҳатто гумоне надошт, ки ҳамин марди нагандори шофбуруд худи ҳозир аз хуҷаинаш барои паронидани ӯ фармон гирифта баромадааст. Не, ман ба касе мунтазир не, ҳанӯз ҳам парешонхотир ҷавоб дод сардори милитсия. ҳамту худам шуморо дида истодам. яъне ки барои ҳурмати ман истодед, ҳамин тавр? кунҷковона пурсид Дониёров. бале, барои ҳурмати шумо, гуфт ғафуров ва ҳанӯз сардори милитсия буданашро ба ёд оварда каме қоматашро рост гирифт ва аз болои гимнастёрка камарбандашро дудаста каме болотар бардошта монд. ташаккур, хаёлолуд, гуфт котиби райком ва ба ёд овард, ки аз ин 2 ҳафта пеш Урунов ӯро ба зиёфат даъват карда буд. шумо ба гумонам ба тарафи МТС меравед? аз сукути ба миён омада хавотир шуда пурсид сардори милитсия. ёфтед, зуракӣ хандида иқрор кард Дониёров ва пурсид, ки оё сардори милитсия ӯро то МТС ҳамроҳӣ мекунад? албатта, ман шуморо бо ҷону дил гусел мекунам, фидокорона изҳор кард ғафуров. ин вазифаи ман аст. ман ҳатто кайҳо ба шумо гуфтанӣ будам, ки дар ин солу замона рӯзу шаб танҳо гаштани шумо хуб нест. солу замонаро чӣ шудааст? худро ба нодонӣ зада пурсид Дониёров. охир ман ба шумо чӣ гӯям? забон газида монд сардори милитсия. вай акнун метарсид, ки боз худро аз забонаш баста надиҳад ва зур зада ҷавоби қаноатбахше меҷуст. аз худатон гап намемонад. сол камтар, нотинҷ омад. кушокушӣ бисёр шуда истодааст. манат дирӯз вай падарқусур Машрабовро ҳабс кардем. Дониёров дигар ғафуровро ба майли худ гузошта роҳравон фикр мекард, ки чаро аз сардори милитсия хоҳиш намуд, ки ӯро гусел кунад. ин кор аввалан барои он хуб нест, ки ӯ як одамро беҳуда овора карда аз кор мемононад. дуюм, вай бо ҳамин рафтораш ошкор мекунад, ки гӯё ба кару фар, иззату икроми нолоиқ ва хушомадгӯёю лаганбардорон эҳтиёҷ дорад.
шояд ӯ ҳамин лаҳзаро дар назар дошта чунин гуфта буд. абдуфатто ғафуров дид ки котиби райком ғарқи хаёли худ буда дигар ба гапи вай эътибор намедиҳад. хомӯш аз паҳлӯи ӯ мерафту бо азоб фикр мекард чӣ кор кунад. агар фармонро иҷро карда натавонад, пагоҳ ба Урунов чӣ ҷавоб медиҳад? онҳо акнун ба ҷои кушод баромада аз пайраҳаи байни шӯразамини шӯразор мерафтанд. аз дур дар пеш девори начандон баланди шӯрзадаи МТС менамуд. ғафуров бо қираи чашмаш ба чеҳраи хаёлолуди котиби райком як нигоҳ кард ва пас ба гирду атроф номаълум чашм давонда дид ки ҳанӯз ҳама ҷо сокит. агар вай дар ҳамин ҷо Дониёровро паронад, касе хабар намеёбад. пас ҳоло фурсати мувофиқ аст. сардори милитсия бо ҳамин хаёл каме худро қафотар кашида, оҳиста ба ғилофи наганаш даст бурда буд ки Дониёров гӯё хавферо ҳис намуд. ӯ як ба паҳлӯ чашм пардофта буд ки ғафуров як қад парида дасташ ларзид ва як бутаи хушкида пешбо хӯрда қариб парида меафтид. аз пешонааш арақ беист мешорид. чаро роҳи дурустро мондааст бероҳа мегардид? пурсид Дониёров. сардори милитсия аз ин сарзаниши оромонаи Дониёров андак осоишта шуда ба худ омаду боз тамаллуқкорона гуфт: ҳеҷ гап не, ман нахостам ки роҳи шуморо танг кунам. Дониёров зери лаб заҳрханде карду боз хомӯшу хаёлолуд ба роҳаш давом намуд. ӯ барои чӣ бошад ки ҳоло писарчаи амаки Ҷамолбек Зокирҷони хурдсолро ба хотир овард. аз рӯи одат ба гармии ҳаво нигоҳ накарда, ба писарча чун мардони калонсол ҷомачаи ба қадди худаш муносиб пӯшонида, миёнашро бо миёнбанди гулдузӣ баста буданд. вай дар даст аз чӯби бед асо гирифта дар сари тобуди падар рост меистод. чеҳраи кӯдаконаи ӯ чун мардони ҳаётдида ҷиддӣ ва андӯҳгир буд. аммо дар чашмонаш ашк нест. вай чун писари ягонаи падар соҳиби мурда буд ва ба хурдсолии худ нигоҳ накарда азодорӣ мекард. ин манзара ду рӯз боз ҳаргиз аз пеши назари Дониёров дур намерафт. вай ҳар замон дар мобайни гапу корҳои муҳим ва масъулиятнок ногаҳон Зокирҷони асобадастро дар сари тобут пеши назар медид. маълум ки писарчаву духтарчаҳои шуху якравашро ки дар хона падарро танҳо ёбанд, асло аз гарданаш фаромадан намехостанд ва ҳамволини меҳрубонаш Қутбияро хеле пазмон шуда буд. Қутбия як ҳафта пеш бачаҳоро ҳамроҳаш гирифта ба исвараи сояву салқин ба назди падару модараш рафта буд. аммо ҳанӯз аз онҳо хату хабаре наомадааст. онҳо чӣ тавр рафта бошанд? дар ин ҳавои гарм бачаҳо дар раҳу раста хуб инҷиқӣ кардагистанд. Қутбия расо азоб додагист. аҳволи писарчаи маламӯяш Фарҳодҷон чӣ тавр бошад? Фарҳодҷон баъди касалии сурхча хеле лоғару инҷиқ шуда ҳанӯз ба худ наомада буд. ана ба МТС ҳам расидем, гуфт Ғафуров ба оҳанге ки гӯё як кори душвореро анҷом дода бошад. онҳо дар сӯяи девори похсангини МТС истода як лаҳза ҳарду ба сукут рафтанд. Ғафуров дар ҳамин лаҳза гумон кард ки котиби райком аз қасди бади вай кайҳо пай бурдаасту худро ба нодонӣ зада тадбир меҷӯяд. вай ҳоло афсӯс мехӯрд ки чаро дар шӯразори хилват кори ӯро тамом накард. фурсати мувофиқро аз даст дод. буздилию тарсончакӣ кард. ана оқибаташ чӣ мешавад? хайр, саломат бошед, гуфт Дониёров ва чашмони бозигари сардори милитсия санҷишкорона чашм дӯхт. барои гусаленданатон ташаккур. акнун ба коратон равед ҳам мешавад. Ғафуров боз як дақиқа сукут карда мунтазир истод ки Дониёров пеш гузашта раваду пас вай ба қафо мегардад. аммо баъд фаҳмид ки Дониёров низ баргашта рафтани ӯро нигарон аст. ночор хайр гуфта
даст ба лапари фурашкаш бурду пас гашта ба роҳ даромад. ман чӣ кор кардам? Роҳравон бо даҳшат фикр мекард ӯ. Маро худо зад, хонаи ман сӯхт, дигар Урунов ҳам маро халос карда наметавонад. То ҳанӯз касе аз чанголи ГПУ ҷон ба саломат набурдааст. акнун чӣ бояд кард? Акнун ман сари бадбахтамро ба куҷо занам? Ба куҷо гурезам? ғафуров бо ҳарос як ба қафояш назар партофт, ки касе наменамояд. атроф ҳанӯз ҳам сокит буд. ӯ аз ҳамин сукунат ва хилвати бештар метарсид. вай ба ақидаи он ки агар ба идорааш равад, балки зудтар дастгир мекунанд, худро ба тангкӯчае зада ба тарафи хонааш равон шуд. не, маро набояд ки зинда дастгир кунанд, мегуфт ӯ боз худ ба худ ва нафасаш тангӣ карда ҳашҳаш мекард. дар тангкӯчаи каҷмакаҷаки ноҳамвор зуд зуд пешбо мехӯрду чун мастон мекалавид. вале ҳоло тезтар роҳ мерафт, баъзан ҳатто медавид. ниҳоят ӯ бо ҳамин тарсу ҳарос ба ҳавлии худ давида омад. ба таги дарвозаи роғ кушода расиду истод. чунин гумон мекард, ки касе дар паси як табақаи дарвоза пинҳон шуда ӯро мепояд. ӯ бо шитоб наганашро аз ғилоф баровард. ҳамин дам бузичаи ҷингилапое, ки дар паси як табақаи дарвоза хасу хошок мехӯрд, гурс-гурскунон ба сӯи модараш давид. аз тарс пеши чашми Ғафуровро сиёҳӣ гирифта буд. вай ба ин гумон, ки ҳозир ба чекистон рӯбарӯ мешавад, ҳарду чашмонашро маҳкам пӯшида, бодастони ларзонаш мили наганро ба сари синааш ҷавз намуда тир холӣ кард. зани ӯ, ки ин вақт чанд қадам онсутар ба бузу бузғолаҳои зери собот алаф медод, садои ногаҳонии тирро шунида, аввал ба даҳшат дар ҷои истодааш шах шуда монду, баъд ба худ омада ба сӯи дарвоза тохта дид, ки шавҳараш ба хуну хок олуда дасту по мезанаду ҷон меканад. зан ин ҳолро дида гумон кард, ки шавҳарашро аз қафо касе паронда гурехтааст ва бо тамоми овозаш «Вой, хонаи душман сӯзад, шӯякама куштанд» гӯён фарёд зад ва худро ба болои шавҳараш партофт. пас дид, ки шавҳараш хирхир мекунаду ба душворӣ нафас мекашад. саросима тугмаҳои гиребони ӯро канда, сари дили хунолудашро кушод. ғафуров низ ҳис намуд, ки занаш дар болои ӯ талвоса дорад. чашмони аллакай беҳолгаштаашро ба зур нимкушода, лабҳои хушкидаашро бо забонаш лесида, бо азобе канда канда ба Дониёров гӯй гуфт: чӣ гӯям, дадош, дадаҷонакаш? Зан саросима сари шавҳарашро барои ду кафаш бардошта, сар то по гӯшу ҳуш шуда истод, ки васияти ӯро шунавад. ғафуров зур зада, тамоми қуввати боқимондаи худро сарф карда давом намуд: урунов ба ман фармуд, ки Дониёровро паронам. ғафуров мехост боз чизе гӯяд, лекин ҳиқ-ҳиқ мекарду дигар маҷоли лаб кушодан надошт. дадош, боз гӯед, ҳама гапатонро гӯед. Зан ба як даст лабу даҳони обшору арақшори шавҳарашро пок карда, бо остини васеи куртаи тоҷикдухташ сару рӯи ӯро бод дода ба гап даровардан мехост. аммо ғафуров охирин бор ҳиқ гуфту сар дар кафи занаш ҷон дод ва манаҳаш якбора сус шуда овезон монд. зан аз тарсу воҳима дастонаш ларзида сари манаҳи овезони мурдаро ба замин партофту рӯканону муканон пойлучу сарлуч ба кӯча баромада ба сӯи идораи райком давид. боби 25. шӯроапа ба зани ғафуров гаштаю баргашта таъкид намуд, ки имрӯз ба райком омадани худ ва он чиро, ки аз шавҳараш шунидааст, зинҳор ба дигар касе нагӯяд, вагарна Урунов ба вай бадқасд мешавад ва барои шавҳараш аз вай қасос мегирад. ӯ аз ҷониби худ ба зан ваъда дод, ки арзи вайро зуд ба котиби райком мерасонад. вай хотирҷамъ ба хона баргардад. минбаъд
райком ва дигар органҳои шӯравӣ аз ҳоли вай бохабар шуда меистанд ва ҳамеша мадад хоҳанд кард. зан ҳангоми хайрухуш дасти шӯроапаро ба нишони миннатдории ҳақ хам шуда бусидан хост. лекин шӯроапа ба ин иҷозат надоду худаш ӯро ба оғӯш кашида аз чакаш бусида бо навозиш «Ана ҳамин тавр ману ту апаву хоҳар мешавем» гуфт. дар ин рӯзи мусибат барои он зани муштипар шӯроапа ягона дӯсти холдоне буд, ки бо навозишу дилсӯзӣ таскин медод. зан ба ӯ таъзим карда аз дар баромад. шӯроапа бо дили пуристироб аз тиреза нигоҳ карда истод, ки мабодо касе аз дари райком баромадани занро дида намонад. ӯ баъди аз назар дур рафтани зан ба берун баромад ва боз ҳам хеле муддат аз қафо нигоҳ карда истод, ки мабодо дар ин наздикӣ ӯро ягон кас нигоҳ дошта гап напурсад. ҳамаи ин беқарорӣ ва изтироби шӯроапа барои он буд, ки душмани зан огоҳ шуда ба сари вай ягон кулфати нав наоваранд. ӯ фақат баъди ба тангкӯчаи хеле дур тоб хӯрда пинҳон шудани зан бозгашта ба идора даромад. ӯ дар фикр буд, ки ин хабарро чӣ тавр ба Дониёров расонад. ӯ медонист, ки ҳоло рафиқ Дониёров дар МТС аст. лекин ин гапро бо телефон чӣ хел мегӯӣ? ин хабари муҳимро Дониёров бояд, ки худи ҳамин лаҳза донад. як дақиқа дер кардан мумкин нест. дар ин ҳолат дер кардан боиси ҷиноят хоҳад шуд. дер кардан худаш ҷиноят аст. Дониёров ин хабарро бояд, ки аз МТС набаромада донад. он ҷо вай ба ҳар ҳол дар иҳотаи дӯстонаш аст. аммо имрӯз аз он ҷо баргаштанро ба вай манъ кардан лозим. шӯроапа зуд гӯшаки телефонро бардошта аз телефончи духтари стансия хоҳиш намуд, ки зуд директорро пайваст кунад. Фадеев гӯш мекунад. овози шиносу андак дағали мардонаро шунид. шӯроапа ва ҳаяҷони худро каме фурӯ нишон дода як нафаси дароз кашид ва котиби райкомро пурсид. Фадеев низ шӯроапаро аз овозаш шинохта ҷавоб дод, ки Дониёров дар рӯи ҳавлии МТС истодаасту ӯ бо коре ба як дақиқа ба кабинет даромадааст. нағз дар дил шодикунон гуфт шӯроапа ва аз Фадеев хоҳиш намуд, ки то ба назди онҳо расида рафтани ӯ котиби райкомро бо ягон баҳона дар МТС нигоҳ дорад. ҳаргиз нагузорад, ки Дониёров ба кӯча танҳо барояд. Фадеев, ки имрӯзҳо вазъияти тамоми водиро хуб медонист, бе ҳеҷ саволу ҷавоби барзиёд талаби шӯроапаро маъқул дониста гуфт, ки зудтар биёяд, чунки Дониёров ҳоло бозгаштанӣ буд. шӯроапа гӯшаки телефонро ба ҷояш гузошту коғазҳои рӯи мизи корияшро бо шитоб ғундошта ба сандуқи оҳанин маҳкам кард ва аз дар баромада дари идораро низ қулф заду ба сӯи МТС давид. Бурҳон Дониёров аз дур дар рӯи ҳавлии МТС пайдо шудани шӯроапаро дида аввал ба чашмони худ бовар накард. ин зани дигар будагист, аз дил гузаронид ӯ, вале дурусттар нигоҳ карда буд, ки шубҳааш бартараф гардид. шӯроапа куртаи сафеди майдагули остинкӯтоҳ дар тан бо газети чаҳорқад чашмонашро аз офтоб панаҳ карда меомад. чаро вай аз паси ман омадааст, фикр мекард Дониёров. бояд ягон гапи таъҷилӣ бошад. шӯроапа, ки зани фарбеҳу бузургҷуса буд, аз ҳаяҷон ва роҳгардӣ дар офтоби гарм арақ бароварда ҳарсоссанон нафас мекашид. ҳарчанд мекӯшид, ки ҳаяҷони худро пинҳон дошта табассуме кунад, намешуд. ӯ дасти сергӯшту кӯтоҳи худро ба Фадеев дароз карда вохӯрӣ намуд ва уф сӯхтам гуфта гардану манаҳашро бо газета бод додан гирифт. рафтем, гуфт Фадеев аз оринҷи шӯроапа дошта, дар кабинети ман оби хунук аст. як сер шуда нӯшед, салқин мешавед. директори МТС ба Дониёров низ таклиф намуд, ки барои оби хунук нӯшидан ба кабинети ӯ дарояд. котиби райком ҳам, ки хеле вақт боз ташна буду, вале барои бисёр арақ накардан аз обнӯшӣ худдорӣ мекард, ваъдаи оби хунукро шунида
аз паси Шӯроаппаву Фадеев равон шуд. онҳо ба кабинети директори МТС даромада, аз кӯзачаи Сафолин, ки обро ҳамеша салқин нигоҳ медошт, ҳар кадом як-ду пиёлагӣ оби хунук нӯшиданд. ин хел об дар тобистон дар тамоми водии Вахш хеле камёфт буд. Шӯроаппа рӯймолчаашро низ ба оби боқимондаи пиёла тар карда, рӯю гарданашро пок намуд. аммо бо вуҷуди ин, ҳанӯз ҳаяҷону изтироби ботинии худро пинҳон кардан наметавонист ва ҳамин тавр бо ҳаяҷону изтироб дам ба дам бо рӯймолчаи сард пешона ва гардани ҷилодорашро молида, он чӣ ки аз зани Ғафуров шунида буд, ба тафсил нақл кард. баъд дид ки мардон бо сукут истода андеша меронанд, ба Фадеев рӯ оварда гуфт: ба фикри ман, дар ин шабу рӯз танҳо гаштани рафиқ Дониёров мумкин нест. шумо бояд ягон чора ёбед. Фадеев хаёлолуд сар ҷунбонида фикри Шӯроаппаро маъқул карду, вале боз хомӯш монд. Дониёров беихтиёр суханони худи ҳамин рӯз гуфтаи Ғафуровро ба хотир оварда бо тамасхур хандид. дар ин солу замона рӯзу шаб танҳо гаштани шумо хуб нест. ин суханони душман буд. Дониёров ҳоло тааҷҷуб мекард, ки Шӯроаппа низ қариб ба ҳамин монанд гапҳоро мегӯяд. аҷаб аст, ки имрӯз дӯсту душман қариб як хел ҳарф мезананд. ё ки Ғафуров низ аз сидқи дил ба вай дӯстӣ карданӣ буд, барои ҳамин дар шӯразор аз вай қафо монда даст ба наган мебурд. Дониёров он манзараи аҷибро ба ёд оварда боз заҳрхан намуд. баъд ӯ ба худ қиёфаи ниҳоят ҷиддӣ гирифта, фикр кард, ки ба террор рӯй овардани душман аломати сустии вай аст. оре, аломати сустӣ, чунки вай фаҳмидааст, ки дигар чорае надорад ва зудӣ дар байни халқ фош гардида бозиро бой медиҳад. аз ҳамин сабаб қасд гирифтан мехоҳад. вай на фақат Дониёров, балки ба райком ва партияи болшевикон ва халқи меҳнаткаш, ки сиёсати болшевиконро тарафдорӣ мекунад, қасд дорад. Дониёров боз суханони котиби комитети марказии партия Шароф Музаффаровро ба хотир овард. ҳамаи коммунистон ва комсомолистҳоро аз вазъият огоҳ карда, ҳамеша аз дарғот ва оби канал бохабар будан дар кор. сукунати ба миён омадаро аввалин шуда Фадеев вайрон кард. бешубҳа ин сигнал ба ҳуҷуми калон аст, гуфт ӯ бо қатъияти ба худаш хос. Урунов беҳуда ба сӯйқасди котиби райком амр намедиҳад. пас мо бояд, ки ба ҳар як эҳтимол тайёр бошем. Дониёров сар боло карда як ба андоми пурҳаяҷони дӯсташ назар андохту маслиҳатомез гуфт: дар ҳар ҳол мо набояд, ки воҳима кунем. бо як рафтори нодуруст душманро хусонида корро мураккаб мекунем. Фадеев дар дил дуруст будани танқиди рафиқонаи котиби райкомро эътироф мекард, вале бо вуҷуди ҳамин боз бо ҳаяҷон гуфт: азизам Бурҳон Дониёрович, ман дар вазъияти ҳозира мисли ту орому хунсард шуда наметавонам. метавонӣ, бо тамкин гуфт котиби райком, ва бояд тавонӣ. охир ман чӣ хел хунсард мешавам, ки онҳо худи ҳамин рӯз туро, балки на фақат туро паронданӣ ҳастанд. аз нав ҷӯшида гуфт Фадеев: ман талаб мекунам, ки худи ҳозир Урунов ба ҳабс гирифта шавад. котиби райком талаби дӯсташро мулоҳизакунон пиёларо аз рӯи миз гирифта аз кӯзача об рехт ва баъд як қулт об нӯшида пиёла дар даст гуфт: азизам Игор Степанович, мо Уруновро ҳозир ҳабс карда наметавонем. барои чӣ? пурсид Фадеев. Фадеев пиёларо бо Шӯроаппа доду худаш мунтазири ҷавоби котиби райком ва чеҳраи аз камхобӣ, серкорӣ ва гармии аз ҳад зиёд мондашудаи Дониёров нигоҳ карда истод. барои он ки, гуфт котиби райком, мо ҳақ надорем. вай алҳол раиси комиҷроияи раён аст.
вай магар ҳақ дорад ки ба парондани дигарон амр диҳад? мо ҳоло ин ҷинояти ӯро исбот карда наметавонем, оромона ҷавоб дод Дониёров. ғаффоров аз нав зинда шуда ба суд намеояд. занаш дар суд шоҳид шуда наметавонад, чунки Урунов мегӯяд ки ин занро харида гирифтаанд. ин туҳмат аст. дигар ин ки мо наметавонем ва ҳақ надорем як зани шӯрбахтро ҳадафи тири душман кунем. ана ҳамин тавр дӯстам. Дониёров лаб газида ба сӯи Фадеев чашмак зад. мепурсид ки чӣ хел маъқул аст. Фадеев хомӯш ба ҷои худ гашта нишаст ва ба Шӯроаппаву Дониёров низ таклиф намуд ки ба курсиҳо нишинанд. Шӯроаппа оҳиста ба як курсии наздики дар нишаст. Дониёров ки ҳанӯз нишастан намехост, фикри худро боз давом дода гуфт: дар вазъияти ба амал омада мо имкон надорем ки бюрои райкомро даъват кунем. ин кор ба фоидаи душман мешавад. онҳо аз ҳама нақшаҳои мо огоҳ мешаванд. лекин мо бояд ки ба зудӣ ҳамаи одамони боварноки худ ва ба воситаи онҳо ҳамаи коммунистон ва комсомолецҳои раёнро аз вазъияти фавқулода хабардор кунем, то ки онҳо ҳар кадом дар ҷои худ ҳушёрии синфиро пурзур кунанд. аз молу мулки колхозҳо, дарғотҳои канал ва заминҳои пахта шабу рӯз бохабар бошанд. дар сари дарғоти калон посбонҳоро зиёд кардан лозим. ба Сталинобод хабар диҳем маслиҳатомез, пурсид Фадеев. дар комитети марказӣ аз вазъияти мо бохабаранд, гуфт котиби райком. мо бо сарҳадчиён низ робита дорем. ин тавр бошад нағз, гуфт Фадеев, ки акнун хеле осоишта мулоҳиза меронд. ба ҳар ҳол ман, Бурҳон Дониёрович, аз ту хоҳиш мекунам, ки шаб дар ҳавлият танҳо хоб накун. ба хонаи ман биё. агар инро негӯӣ, ман ба хонаи ту меравам. лекин боршро ту мепазӣ. Дониёров низ шӯхӣ мекард. ҳеҷ гап не, ман Шӯрахонро ба ёрӣ даъват мекунам, гуфт Фадеев. майлаш, ман ҳам ба артели шумоён аъзо мешавам, хандида розигӣ дод Шӯроаппа. ӯ низ аз бозе ки шавҳараш дар ҷанги босмачиён кушта шуда буд, танҳо зиндагонӣ мекард. лекин ба як шарт, ки дар хона ҳама ба ман итоат кунанд. ана халос, хандида хитоб намуд Фадеев. боз ғуломи зан мешудаем да. озодии муваққатӣ ҳам аз даст рафт, Бурҳон Дониёрович. хотирҷам бош, Шӯроаппа ба ҳар ҳол мисли галияи ту дермони дарро баста туро дар кӯча намемонад. як нақли солҳои навхонадории Фадеевро хотиррасон карда хандид Дониёров. дар ин масъала галияи ман якаву ягона аст, сурх шуда гуфт Фадеев ва баъд беихтиёр як нафаси вазнин кашида монд. ӯ низ зану фарзандони худро азмон шуда буд.